салом бинандаи гиромӣ, имрӯз панҷшанбе 23 январ аст ва соат ба вақти шаҳри Прага 10:01. Ҳоло нигоҳ меандозем ба мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. Барнома соати расо 5 ба вақти шаҳри Душанбе дар канали Озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube мустақиман нашр мешавад ва сабти онро ҳам метавонед онҷо бубинед. модар як сарбоз иддао дорад ки писарашро маҷбуран ва ё тавассути аблава ба хидмат бурданд, вале баъди чанд рӯз ӯ дар ҳолати хеле вазнин ба беморхона афтод. ҳоло ба хонаводаи сарбоз ӯ дар беморхонаи рӯҳии ноҳияи рӯдакӣ муолиҷа мегирад. Сарбози 23-сола ба иддаои хонавода дар мавсими ахири даъвати тирамоҳӣ ба яке аз қисмҳои ҳарбӣ дар ноҳияи 5 фиристода шудааст. наздиконаш ки имрӯз ба беморхонаи рӯҳӣ ба аёдаташ рафтанд мегӯянд ҳоло ӯ аз гап мондааст ва касеро ҳам намешиносад. дар ин бора гузорише хоҳем дошт дар барномаи имрӯз. мунтазир бошед, дар барнома онро хоҳед дид. сафири Украина дар Тоҷикистон мегӯяд дар қаламрави кишвараш ҷангҷӯёни гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ ҳузур доранд ки дар миёни онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон низ ҳастанд. ҷангҷӯёни тоҷик аз кадом роҳ ба ҳудуди ин кишвар роҳ ёфтанд? Аз забони Васили Серватюк дар барнома бароятон маълумот хоҳем дод. дар чанд соли ахир мақомоти Украина теъдоде аз шаҳрвандони Тоҷикистонро ки дар ҷангҳои Доиш ширкат доштанд ба Тоҷикистон истирдод карда буданд. зимнан рӯзи 21 январ дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия як шаҳрванди 32-солаи Тоҷикистонро барои 2 моҳ ба ҳабс гирифт. Исфандиёр Акрамов ба он муттаҳам мешавад соли 2015 ду ҳамватани худро барои сафар ва ширкат дар амалиёти ҷангии Доиш дар Сурия моил кардааст. The Economist Intelligence Unit, яке аз шохаҳои пажӯҳишии маҷаллаи мӯътабари бритонии Economist, бо нашри шохиси демократия дар кишварҳои ҷаҳон Тоҷикистонро дар мақоми 160 ва дар радифи кишварҳои худкома қарор додааст. мақомоти тоҷик токунун ба ин гузориш вокунише нишон надоданд, аммо гузоришҳои қаблии ҳамсонро рад карда буданд. шохиси мазкур бар асоси назархоҳиву арзёбиҳои коршиносон ва бо назардошти 5 шохис раванди интихобот ва гуногунандешӣ, фаъолияти ҳукумат, шикояти мардум дар равандҳои сиёсӣ, фарҳанги сиёсӣ ва озодиҳои шаҳрвандӣ таҳия шудааст. The Economist Intelligence Unit дар радифи Тоҷикистон ҳамчунон Русия, Озарбойҷон, Беларус, Туркманистону Узбекистону Қазоқистонро ҳам кишварҳои ғайридемократӣ ва худкома арзёбӣ кардааст. дуздӣ дар масҷид. мақомоти интизомӣ мегӯянд аллакай як монбарро дастгир карданд. сандуқи хайрие ки дар назди панҷараи масҷиди ба номи Умар Одили ноҳияи Ашт насб шуда буд, 6 январи имсол аз тарафи як марди ниқобпӯше бо табар шикаста ва пулҳои дохили он рабуда шуд. маблағи умумии дохили сандуқи хайрия токунун маълум нест, аммо ҳамсӯҳбатони Радиои Озодӣ аз шумори сокинони деҳаи Бободархон мегӯянд ки ҳоло ки зимистон аст, аксар муҳоҷирон аз Русия баргашта ва дар хонаҳояшон қарор доранд ва ба сандуқи хайрияи масҷид низ аз дигар вақт дида бештар пул ворид мекунанд. суҳбат дар ин масъала яке аз мавзӯъҳои барномаи имрӯз хоҳад буд. бинандагони арҷманд, ин буд фишурдаи мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Facebook ва Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.